падари ма модари ма дар ами кладбище гур кардагӣ ҳамаро чапа карданд, крестора заданд, майда карданд, решеткаро ҳамаша канданд, бурданд. ҳечи нест. Ягон чизиро, пожалуйста, бибинин ба чимотон чӣ хеле карданд. ҷамъияти хурди рӯсҳо дар ноҳияи Фархор дар ҷануби Тоҷикистон аз тахриби сангу салибҳои беш аз 4000 гури наздиконашон дар ин ноҳия бонги изтироб мезананд. дар ин ноҳияи ҳаммарзи Афғонистон замони шӯравӣ садҳо тан аз рӯстаборон зиндагӣ мекарданд, аммо ҳоло аз ин ҷамъияти бузург танҳо 5 нафар мондаанд. то ҳанӯз маълум нест кадом гурӯҳ ё афроди панҷараҳои фулӯзӣ ва салибҳои гӯристони пайрави мазҳаби масеҳиро ки дар паҳлӯи гӯристони мусулмонон ҷойгир аст мешикананд. салибҳои шикастаи болои гури писар, падар ва модар Валия Тиглова, як рӯстабори 63 солаи ин ноҳияро хашмгин кардааст. ӯ мегӯяд ду наслаш дар ин гӯристон дафн шуданд ва ӯ ҳам танҳо ба хотири нигаҳбонии гури ягона писару волидайнаш ин ноҳияро макони иқомати доимӣ ихтиёр кардааст. ин зан мегӯяд дуздон панҷараҳои атрофи гур ва оҳанҳои салибро ба нафароне ки хона месозанд мефурӯшанд. дигар ҳичи намонд. атрофи он муҷассамаҳо ҳам панҷара дошт. дигар ҳичи нест. барвақт дуздида бурданд. Валентина Набиеваи 60-сола, яке аз 5 узви дигари ҷамъияти рӯстаборони ноҳияи Фархор, шоҳиди тахриби сангу салибҳои қабристон аст. ӯ мегӯяд то ҳол мақомоти маҳаллӣ ҳеҷ яке аз харобкоронро боздошт накарданд. аммо дар ҳукумати ноҳияи Фархор ба радиои Озодӣ гуфтанд масъулини ҳукумати маҳаллӣ талош доранд то аз тахриби гӯристони масеҳиён ҷилавгирӣ kunанд. قبل از جنگ شهروندی در ناحیه فرخار به غیر از مردم تهجویی دو جمعیت بزرگ روستباران و کوریگی ها به سر می بردند. قبرستان مسیحیان در فرخار بزرگترین قبرستان پیروان این مذهب در منطقه کولاب است. ناحیه فرخار در جنوب تاجیکستان در 200 کیلومتری شهر دوشنبه واقع شده است و در میان 150,000 اهالی آن تنها 5 نفرشان روستبارند.